як чигом сарбардор бошад, ҳамоно ба ақаллан камакак як ёрдамаш расад. Мақсади чашмаи умед ман ҳамин худи номаша нигоҳ кунед, чашмаи умед. Ман як сол ютуб қатъи гурзондам, чашмаи умед. Ҳар ҳафта ҳар направлениҳои бизнес ба гап задам, дига чизҳоба. Бовар кунед баъзе вақт самолёт бимедирам, ҳеҷ ҷа хотирам намебарад. Якта бача омад, қучоқун салом кард. Гуфт ки устозҷон, ман ҳамаи қашмаи миннатдор ба сабаби шумо ман аз аробакашӣ баромадам. Ман як 10 сол мардикор будам. Як 10 сол мардикорӣ кардам дар ҳамин Россия ҳар куҷо. Ба сабаби ҳамин барномаи чашмаи шумо, чашмаи умед мардикорӣ баромадам. ҳозир бизнесам аст. Баъд хай ман шестиям ҳамонҷо бизнес класс буд ки самолёт равон ки шуд, анча кира омад бо пешам, дасташ ба ноутбук. Ман ажида накардам ки ин бача мардикори пештатар, нек ҳозир современӣ технология дасташ ба ноутбук овард пешам, гапа бинед. Манем ноутбук дар дасташ мегӯ, ҳамин отчётҳои мана бинед, чӣ хела? Ба гирифтам нигоҳ кунам отчётҳоша, самолёт ба 571 миллион рубли продажа кардааст ҳамон сол. Гуфт 8 магазини калон дорам ако. 500, ви представьте кунед, ин 2 миллиард. Ин зиёда аз 5 миллион доллар мешад, мефаҳмед? бовар кунед, вай бача усил кардам, ба худам гира кардам ростига. Чӣ ба ки шумо медонед ки ҳаёт ба беҳтарин кори одам чи аст? Беҳтарин кори одам чи аст? Ҳама дараҷаи олитарин кори одам чи аст? Агар ки шумо сабабгорешед ки тақдири як кас дигар шад. Шумо метавонед як кас ба пул тиҳед, не ки вай пули додагӣ шумо як рӯз вай мехӯромад. Шумо метавонед ки вай ба хуна харидатед, не ки вай проблеми ҳаёти вай ҳал намекунад. Ман як китобам ба навистагӣ ҳастам ки деньгами можно решать всё, кроме бедности. Пул қатъи бисёр проблема ҳал кардан мешавад ба ғайр аз камбағалӣ. Камбағалӣ пул қатъи ҳал кардан намешавад. мумкин ки дарони шумо ба ман гумон мекунам ки ҳамин шумо дар байни хешу таборотон, дар байни ҳамсинфотон ҳамон 10% одамое ҳастед ки беҳад муваффақед. мисол байни хешу табор ба байни ҳамсинфо ба агар ин дарсман ба одами кӯчагар намебиёд бачаҳо, одаме ки намефаҳмад ин мазмуни сухани мана, андешаи ин ба намерад ва намебиёд инҷа. бо тембола пул дода омада харидан ҳар кас намебиёд. мо барои чи ин чизҳо пулакӣ мекунем? ҳамон одаме биёд ки қадраш ба мерасад. Наход одам сигарет ба пул додан ба қадраш ба мерасад. Наход нос кашидан ба мерасад. Арақ хӯрдан ба пул метиҳад. Наход илм ба бисёр одамҳо қадр намекунад. Неки наход илм қудрати тавонои ҳавай надошта буд. барои ҳамин қадр мо чӣ кор мекунем? ҳамаи чизҳо мемонем ки одамҳо қадраш ба расад ин чиза. ки ҳамон одамое биёд ки мисол мумкин 1000 кас не, бу 300 кас. Неки 300 касе ки айн баҳра мегирад, фоида мекунад, истифода мебарад. хуб, мехоҳам ки аз меҳмона сар кунам. медонем барои чӣ ман умеда даъват кардам? Якум сол пеш ё 2 сол пеш якчанд бор дидам страницаи умедава дар Дубай ва дар дигар ҷоҳо. бозори дунёи чиза мехоҳад. бозори дунёи ҳамон чиза мехоҳад ки шумо ҳунаратон ва талабота сохтан тавонед. мисол баъзе одамо талант ва ҳунар дорад, неки ҳамон ҳунараш ба бозораша сохтан наметавонад. шумо дидагӣ мемехӯладамо мисол мумкин олимай, мумкин доноай, неки бечора камбағалай, аз сабабе ки ҳамин дунёи имрӯзаи мани шумо ба ҳунарманд будан ин кам аст. агар шумо ҳунара истифода бурдан натавонед, агар ки ин ҳунар шумо ба даромад намебиёрад, ҳамин ҳунар шумо ба даромад намеорад, значи шумо натонистед, нафаҳмидед фоидаш чи ҳамон ҳунаре ки шумо доред. ман хулоса ба омадам ки одамое ки ҳунар дораду, неки ин ҳунараша истифода кардан натонистааст, доимо фақат медонед психология жертв ба гашта истодааст. фақат аз тақдир менолад, фақат аз ҳукумат менолад, фақат аз зану фарзанд менолад, фақат дигаро менолад, мегӯяд ки ҳақиқат нест. ҳақиқат причём? ту ба худованд таланта дод, ту ба худованд ҳунара дод, хай ту кам ҳавай истифода бариша ёд ки одаме ки образование дорад, умнеҳад, неки ҳамин илмаша даромад сохтан натод, доимо
чӣ кардан мегирад? Доимо танқид карда мегардад ва гумон мекунад ки дигарове бояд ки должен, ҳукумат вай должен, халқ должен, ҳама должен. Худаш нам ҳеҷ кор намекунад. Мо ин чиза дар уровни психология мегӯем ки жертва. Ҳамин майнаи сари одам як чандта уровень дорад. Як уровень, ин уровень кӯдакҳо аст. Вақте ки одам дар уровни фикронаи кӯдак мемонад, ҳамин кӯдак доимо нигоҳ карда истед, чӣ кор мекунад? Доимо агар сад ҷангаш кунед, падару модараш мегӯфта жаловаться мекунад. ё ки сад ҷангаш кунед, гира мекунад. ҳамон хел одамо майнаи сараш тараққиёташ дар уровни кӯдакӣ мондагӣ, баданаш калонай, неки ҳамон майнаи сараш ҳамон хел мондагӣ. Чиба ки ҳозирам ҷавобгария ба худаш гирифтан намехоҳад. ҳозирам дар ҳаёти худаш, дар оилаи худаша ҷавобгариш ба худаш гирифтан намехоҳад. мехоҳад ки дигарҳо ҷавобгар бошанд барои ояндаи фарзандҳои вай ё кӯдакҳои вай. ин хел мумкин не. шумо инҷо битоқане. хуб, барои ҳама қадар ин беҳад зарур. Вақте ки ман дидам ки ҳозир чанд миллион подписчик доред умеда? 1,8 миллион. 1,8 миллион подписчиков? Да. Как вы думаете, и он нам втак ман ба русӣ агар савол тед осонтар аз ҷавоб додам, беҳтар. Одат кардаи бошанд, мактаб русӣ хондаи бошанд, одаттар. Как вы это сделали? Ну, во-первых, мне кажется, что нужно создать уникальность, найти свою уникальность, точнее, для того, чтобы людям было интересно на тебя смотреть. То есть, если ты не даешь какого-то